дар таърихи футзали тоҷик боз як саҳифаи нави дигар боз шуд, ки он ҳам роҳхат пайдо намудани тими миллии футзали Тоҷикистон ба чемпионати ҷаҳон аст, ки чунин дастоварди арзанда дар таърихи футболи тоҷик бори аввал аст, ки ба қайд гирифта мешавад. Пас аз он ки дар даври чорякниҳоии ҷоми Осиё 2024 бар мунтахаби футзали Афғонистон бо ҳисоби 2-1 ғалаба ба даст овард ва марҳилаи чорякниҳоӣ ин мусобиқа роҳ ёфта, ҳамзамон роҳхати ҷоми ҷаҳони футзалро дар соли 2024 ба даст овард. Шогирдони Пайрав Воҳидов пас аз он ки дар гурӯҳи бисёр ҳам мушкил зинаи аввалро ишғол намуданд, рақиби мунтахаби Афғонистон дар марҳилаи чорякниҳоии мусобиқа гаштанд. Бозии миёни тимҳои миллии футзали Тоҷикистон ва Афғонистон ҷолиб сурат гирифта, аз дақиқаҳои аввали рақобат футзалбозони тоҷик барои ғалаба зиёд мубориза бурданд. ба ҷониби дарвозаи рақибон зарбаҳои зиёд низ анҷом медоданд. ҳамзамон талошҳои зиёд дар дақиқаҳои аввали вохӯрӣ ҳам натиҷа надода, ҳамзамон дифои мунтахаби футзали Афғонистон ва хусус дарвозабони он дар сатҳи олӣ ҳунарнамоӣ кард. Дар дақиқаи 19-уми рақобат билохира футзалбозони кишвари мо рақибро маҷбур карданд, то тӯбро аз дохили дарвозаашон берун орад. Тӯб пас аз бархӯрдан ба футболбози мунтахаби Афғонистон Ризои Ҳусейнпур вориди тури дарвоза гашта, ҳамин гуна Тоҷикистон пешсаф гашт. Бо бартарии як гол қисмати аввали вохӯрӣ ба анҷом расид. Дар дақиқаҳои нахустини нимаи дуюми рақобат футзалбози мунтахаби Афғонистон Фарзоди Маҳмудӣ аз масофаи дур зарба зад ва тӯб вориди тури дарвозаи Фирӯз Бегмуродов шуд ва ҳисоб 1-1 гардид. бо вуҷуди ин гол сар додан Фирӯз Бегмуродов дар ҳайати мунтахаби Тоҷикистон ҳунарнамоии воло нишон дода яке аз беҳтарин бозиҳои худро анҷом дод. талошо аз ҳарди ҷониб дар дақиқаҳои асосии вохӯрӣ натиҷа надоду довар боз дақиқаҳои иловагӣ изофа намуд. дар поёни дақиқаҳои иловагӣ футзалбозони мунтахаби Афғонистон қоидаи бозиро пайҳам вайрон карданд, ки аз рӯи талаботи футзал довари марказ пеналти таъин намуд. яке аз футзалбозони беҳтарин ва номдори кишвар Файзалӣ Сардор ба назди тӯб омад ва пеналтиро бидуни хато иҷро намуда ғалабаи дастаи мунтахаби Тоҷикистонро бар муқобили Афғонистон таъмин намуд. бояд бигӯем, ки тими миллии футзали Афғонистон низ яке аз тимҳои бисёр ҳам пурқувват дар қораи Осиё маҳсуб меёбад, зеро даста баъзаи тамринию буду боши худро дар кишвари Эрон таъсис дода дар он ҷо ба мусобиқаҳои байналмилалӣ омодагӣ мегирад. ҳамакнун бо вуҷуди он ки дар даври нимниҳоии мусобиқа чӣ натиҷае ба бор меояд, тими миллии кишвари мо дар чемпионати ҷаҳон оид ба футзал, ки соли ҷорӣ аз 14 то 6 октябр дар Ӯзбекистон баргузор хоҳад шуд, иштирок менамояд. эҳсосот ногуфтанӣ мо чанд сол шид заҳмат кӯшиш кардем ки ба ҷоми ҷаҳон буроем. раҳмат тавассути мураббиён, ҳама бачаҳо, ҳама раҳмат ки мо меҳнат кардем ин ғалабаро ба тои мардуми Тоҷикистон мебахшем. бозӣ бо мунтахаби Афғонистон чӣ гуна буд? бозӣ хеле сахт мушкил буд, не ки бозии таҳти идораи мо бигем мешавад. як хато кардем, гол чи не ки гол задем. мо шодем, раҳмат кардем. лекин бозӣ бисёр сахту сангин буд, масъулияти зиёд буд, масъулият бисёр буд, ҳамин фишори масъулият камтар зиёдтар ҳам буд, бачаҳо ба эҳсосот дода мешуданд. лекин ба ҳар ҳол мо тавонистем ҳамон мақсаду мароме ки роҳбарияти Федератсияи футбол дошт, ҳамон мухлисони Тоҷикистон, тамом мардуми тоҷик дошт, ба ҳадафи асосиён расем, роҳат ба ҷоми ҷаҳон гирифтем. пас аз анҷоми бозӣ нишасти хабарӣ баргузор шуд. дар нишасти матбуотӣ сармураббии тими миллии футзали Тоҷикистон Пайрав Воҳидов иштирок намуда ба саволи намояндагони васоити ахбори омма посух дод. сармураббии тими миллӣ ин ғалабаи таърихиро барои кулли мардуми тоҷик муборакбод гуфт. Пайрав Воҳидов иқрор омад, ки бозӣ дар баробари Афғонистон, ки дар ҷоми Осиё бори аввал аст иштирок мекунад, барои бачаҳо бисёр ҳам мушкил сипарӣ шуд, аммо сарҷамъии тим ба мо муваффақият овард. ҳадафи асосӣ ин роҳхати ҷоми ҷаҳон буд, ки ба даст омад. нобаста аз он ки дар марҳилаи ниманиҳоӣ ҳарифи мо кӣ мешавад, мо муборизаро идома медиҳем. як бозингари калидии хешро аз даст додем. Идрис Ёров, ки бо корти сурх муҷозот шуд, дар рақобати навбатӣ моро кӯмак карда наметавонад, аммо он ангезае ки бачаҳои ман доранд метавонад моро ба сӯи аввалин нишон ва дастоварди бузург дар мусобиқаи муҳташами ҷоми Осиё бибарад. иқрор шуд сармураббии дастаи футзали Тоҷикистон Пайрав Воҳидов.